кормандони оперативии агентӣ кӯшиши интиқоли маводи нашаворо дар миқдори ниҳоят калон аз қаламрави Афғонистон ба тавассути Тоҷикистон ва ба Федератсияи Русия пешгирӣ карданд. Дар натиҷаи гузарондани амалиёти бисёр марҳила, ки тахминан якчанд моҳ давом кард, гурӯҳи муташаккили ҷиноӣ иборат аз шаҳрвандони Тоҷикистон ва Афғонистон боздошт карда шуданд. дар қаламрави шаҳри Душанбе автомошини тамғаи Мерседес Бенз боздошт карда шуд, ки дар бордони он 77 дона бастаи гашиш дар он ҷо дарёфт карда шуд. мутобиқи ташхиси экспертизаи судӣ, ин гашиш вазнаш 99 килограммро ташкил менамояд. маълум шуд, ки 2 нафар аз он сокинони ноҳияи Фархор, ки дар мошинро идора мекарданд, пеш ба соли 2005 бо муомилоти ғайриқонунии маводи нашавар суд шуда буданд. баъд аз иҷрои ҷазо боз ба ҳамин роҳи ҷиноят боз даст заданд. боз дар рафти гузарондани чорабиниҳои оперативӣ як шаҳрванди Афғонистон сокини вилояти Тахор 53 сола дастгир карда шуд, ки нисбати ӯ ҳам ҳоло парвандаи ҷиноӣ кушода шудааст ва тафтишот давом карда истодааст. бо мақсади ошкор ва ба ҷавобгарӣ кашидани ҳамаи аъзоёни ин гурӯҳи муташаккил, гурӯҳи байналмилалӣ тафтишотӣ бо вазорати корҳои дохилии Афғонистон созмон дода шудааст, ки дар якҷоягӣ бо кормандони вазорати корҳои дохилии Афғонистон ва кормандони агентии назорати маводи нашавар ҳоло якҷоя тафтишот бурда шуда истодааст ва ҳамаи он нафароне, ки ба ин ҷиноят даст заданд, ҳамаи онҳо ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. ва ҳоло дар Афғонистон ҳам ҳоло корҳои оперативӣ рафта истоданд, ки боз одамоне, ки ба ин ҷиноят даст доранд, онҳо муайян ва дастгир карда шаванд. интиқоли назоратшаванда буд, медонистанд, ки ҳамин дар Тоҷикистон меёд барои он, ки ҳамаи аъзоёни гурӯҳ дастгир шаванд, ин мошинро дар Афғонистон дастгир накарданд, дар худи Тоҷикистон дар қаламрави шаҳри Душанбе дастгир карданд.